ассалому алайкум падарон, модарон, бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Дӯстони азиз, як чизро пешакӣ мегӯям ки ҳамеша мо хушхабарро барои шумо ҳаракат мекунем, якум шуда пешкаш шумо гардонем ва дар бораи билет баъд он наворе ки дар бораи рейсҳо буд ва билетҳо буд. Дӯстони азиз, ҳар чизе ки ҳаст аниқ дахил мекунем, барои ҳам пешкаш шумо мегардонем. Раҳрӯ мебинанд, мешиносанд ва ҳамин хабарро тамошо кардагианд ва мебинанд ки билетҳо мераванд дар авиакассаҳо дигар нархай, дар хабарҳо дар YouTube дигар нархай. Барои ҳамин дӯстон ҳар чизе ки ман мегӯям аниқ факту далелиш қат мегӯям дӯстон. Ман ягон чизро аз пеш худам намегӯям, барои ки ҳар як чизе ки гап мезанед ҷавобгарӣ хича дорад. Ин видео барои билетҳо дахл дорад бисёртар, ки бисёро савол доданд ва худи ҳамин рӯз, яъне ки 5 апрели соли 2021 соати 2 баромадагӣ буд ҳамин хабар ва ман ҳаракат кардам ки ҳамин хабарро пешкаш шумо гардонам оиди Somon Air ва Yuter. Дӯстони азиз, барои дигар падарон модарон дидан ҳатман я лайку ва комментария дар як фикри хубтона нависед ва дар имо WhatsApp ва дигар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн кунед, то ин ки дигарҳо бубинанду хабардор шаванд. Ва имрӯз дар маҷлис будам дӯстон, ҳар чизе ки мегӯем факту далел қат мегӯем дӯстон. Ба ҳамин хотир лайк падилитсаро ҳатман ва ҳатман фаромӯш накунед. Биёед дӯстони худатонро гап занед дар ҳамин видео лайк монанд, то ин ки ин хабари хушхабарро бубинанду ва пеши роҳи канали мо кушода шавад. Просмотрҳои нағз гирем ва вақти просмотр ки гирифт бо видеои нағзу пештару хабарҳои хубтар мебарояд. Агентии авиатсияи гражданӣ ширкатҳои ҳавопаймоии Somon Air ва Yuterро ҳушдор дод ки нархи чиптаро беасос баланд набардоранд. ин хабар аз Амид Ховар гирифтагӣ, худи ҳамин рӯз таърихи рӯзи 05/04/2021 аз шаҳри Душанбе. Агентии авиатсияи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз болоравии нархи беасоси чиптаи ҳавопаймоҳо дар хатсайри Душанбе Москва-Душанбе ҷилвагарӣ намуда, дар ин самт дар ҳамкорӣ бо дигар мақомоти марбута назорати қатъӣ ба роҳ мемонад. Чунин гуфт директори агентии авиатсияи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Икром Субҳонзода. ин дар ҳолест ки имрӯз дар Душанбе бо иштироки роҳбарияти агентии авиатсияи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, намояндагони прокуратураи нақлиёти Тоҷикистон, Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон, ширкати ҳавопаймои Somon Air, намояндагии ширкати ҳавопаймоии Федератсияи Россия дар кишварамон Yuter ва агентии алоқаи ҳавоӣ оид ба назорати қатъии болоравии нархи беасоси чипта ҷаласаи фаврӣ баргузор гардид. дар ҷаласаи фаврӣ Икром Субҳонзода аз роҳбарон намояндагони ширкатҳо ва нуқтаҳои фурӯши чиптаи ҳавопаймо дархост кард, ки чиптаҳоро аз нархҳои муайян кардашуда гаронтар нафурӯшанд. тибқи протоколи ҷаласа аз 26 март соли равон ва дар мувофиқи бо ширкати ҳавопаймоии Somon Air ва Yuter, нархи чиптаи ҳавопаймоиро бо назардошти талабот дар хатсайри Душанбе Москва на зиёда аз $350 амрикоӣ ва дар хатсайри Москва Душанбе $150 амрикоӣ муқаррар намуданд. Дӯстони азиз, ҳар чизе ки мегӯем аниқ ва дақиқ факту далелиш қатъи дӯстон. Шумо мебинед дар раҳрӯ мегӯем ки шумо дар хабар $250 гуфтен ва ҳозир $350 шуда, $500 шуда, $800 шуда. Дӯстони азиз, ҳар чизе ки меброя ҳамонро ман пешкаш шумо мегардонам. Ман намедонам ки авиакассаҳое ҳастае ки мақсад мерен шумо қат муомилаи дигар мекунанд. Шумо вая аз ҳамун фикронию ақли худтона пеш барем. Мақсад бигӯем ки дӯстон, мо дидем дар хабарҳо ки ҳамин нархи чиптаи намин қадар уфтага, чиба шумо зиёд мефурӯшед. Ҳамира ҳаққи шумои, талаботи шумои, ягон ҷои чиз нест, барои ки шумо сум метенам ида. Ва барои ҳамин дӯстон ҳамин камтар худтона ғам битен дӯстон ва ҳаққи худтона соҳиб шин. Яъне ки мерен авиакассаҳо мегӯем ки мақсад билет чанд сум мегӯям ки $400-500 ё ки $600. Шумо бигӯем ки дар ҳамин ахбороти аниқ, яъне ки хабарота меброяд 350 ё ки чикай ки биромад амонро мегӯем, ҳамин қадар гуфтестем. Ва ё ҳақ надоранд ки тара бигӯем ки ӯ дурӯғ мега, иш дурӯғ мега, уш хелияй. ҳар чизе ки ҳаст аниқ дар мегӯем. Ман пеш худам намегӯм. Ман бигӯм ки мақсад брем билет $350 шуда ё ки $800 шуда ё $200 шуда ё $100. ин ба ҷавобгарӣ ман мешавад. Яъне ки ин гапа ман ҷавоб мегӯм. Лекин ӯ одамое ки мегӯянд ки мақсад пеш чун нархҳоро боло мебаранд, шумо расонед нами рафтагиан мақомотҳои зикр кардагимо рафтагиан иштагиан ки беасос ягон нархи чиптаро боло набардоред. Ба ҳамин хотир дӯстон, ҳар чизе ки ҳаст
амура бовар кунед, ҳар чизе ки мегӯем ҳамура дар барои шумо пешкаш мекунем. Барои ҳамин нархи чиптаро гуфтем ва ин аллакай дар оянда боз чӣ мешавад, инро ҳеҷ ка намедонад. Ҳар чизе ки ҳаст, ман хабари имрӯза яъне 5-04-2021 барои шумо гуфтам. давом метем дӯстон. мутаассифона аз хабарҳои дар сомонаҳо ва шабакаҳои иҷтимоӣ нашршуда маълум гардид, ки муқаррароти протоколи болозикр аз ҷониби ширкатҳои Somon Air ва Uther ва агентиҳои чиптафурӯшӣ риоя нагардида истодаанд. аз ин рӯ дар ҷаласаи фаврӣ аз ширкатҳои ҳавопаймоии Somon Air ва намояндагии ширкати ҳавопаймоии Федератсияи Россия дар кишварамон Uther қатъиян ва ҷиддӣ талаб карда шуд, ки бо агентиҳои чиптафурӯшӣ ҷаласа баргузор намуда фурӯши чиптаҳои ҳавопаймоӣ бо нархи мувофиқкардашудаи муқаррар гардида амалӣ карда шуда, лоравии беасоси нархи чиптаи ҳавопаймо роҳ надиҳанд ва нархи чиптаро дар доираи арзиши аслӣ танзим намоянд. яъне ки инҳо хостагианд, ки аз ҳамун авиакасое ки ёин ки аз ҳамун чиптафурӯшое ки мефурӯшанд билетҳоро гуфтагианд, ки маҷлис гузаронанд ва амура дар тибқи қонун билетҳоро фурӯшед, яъне ки беасос аз пеш худшон баланд накунанд, чунки ҳар як чиз қонун қоидаша дорад. дар сурати риоя нагардидани талаботи муқаррар гардида барои андешидани тадбирҳои қатъӣ аз ҷониби агентии авиатсияи граждании назди ҳукумати ҷумҳурӣ ба сохторҳои марбута дархост ирсол карда мешавад. яъне ки дӯстони азиз, ҳар чизе ки мегӯям, ки дар он талаботе ки ҳасте дар ҳамин оиди ҳамин нарху наво, ба ҳамин хотир мегӯянд, ки ҳар чизе ки ҳаст дархост мешавад ва дархостро ирсол мекунад ба мақомотҳое ки дар боло зикр кардем, ки имрӯз дар ҷаласа буданд ва нарху навое ки ҳамун дар бораи нархи билет ки беасос баланд мебаронанд ё ин ки аз пеши худ мегӯянд дар шабакаҳои иҷтимоӣ махсус, ҳаминро гуфтагиам. дӯстон, ҳар чизе ки ҳаст барои шумо пешкаш мекунем, ҳаракат мекунем. дӯстони азиз, ҳаматонда раҳмат, ки бовар мекунем, бисёртон ташаккур гуфтем, бисёртон дуоӣ кардем ва иншоалло ки боз дар оянда видеои назм мешавад. ҳамашро пурратан ман мефаҳмонам, ҳаракат мекунем. соат дар моҳ 5 аст то соати 7 ё ин ки 8 бегоҳ ман ҳаракат мекунам видеоро партом. раҳмати калон ҳаматонда. видеода лайк ва падилитсаро фаромӯш накунед. зиндаву саломат бошед. дар пешатон кадоме бошад гап занед дар ҳамин видео лайк монад, то ин ки дигар бародарону хоҳароне ки сафар мекунанд ба Москва ё ин ки аз Москва ба ватани айзамон, ҳатман онҳо ҳам бубинанд. раҳмати калон. худованд нигаҳбонтон бошад. ҳамаи шуморо интизорем ба ватани айзамон. раҳмати калон. ин хабар аз 3 апрели соли 2021 аст дӯстон. барои парвозҳои мунтазам аз душанбе ба Москав душанбе аст оғоз менамояд, яъне ки Somon Air парвозҳои мунтазамро дар хатсайри душанбе Москва душанбе оғоз менамояд. ширкати ҳавопаймоии Somon Air парвозҳои мунтазамро дар хатсайри душанбе Москва душанбе бо дастгирии бевоситаи ҳукумати ҷумҳурӣ барқарор менамояд. интизор меравад, ки парвози нахустини мунтазами ширкати ҳавопаймоии Somon Air аз душанбе ба Москва пагоҳ 4 апрел сурат мегирад. ширкати ҳавопаймоии Somon Air иттилоъ медиҳад, ки парвозҳо дар ин масир ҳафтаи як маротиба рӯзҳои сешанбе иҷро мешаванд. вақти парвоз аз душанбе соати 12, аз Москва соати 4 ба вақти маҳаллӣ муқаррар шудааст. дӯстони азиз, хеле гуфтем, дар як ҳафта як рейс мешавад ва соат ҳамаашро пурратар фаҳмудем ва дар ин ҷо дар бораи бисёриҳо савол медиҳанд, ки ҳамун справка ё ки аз ҳамин вабо ҳамун маълумотнома оиди ҳамун вабо мегирем ё намегирем. ман ҳаминро бисёртар савол медиҳанд ва ҳозир ман пурратар мефаҳмонам. мусофиронро мебояд ҳатман маълумотномаи эмин будан аз ана ҳамин ваборо, ки давоми 72 соат пеш аз вуруд дода шудааст, пешниҳод намоянд.